ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Шаҳри София, пойтахти давлати Булғористон, яке аз қадимтарин шаҳрҳои Аврупо ки бо таърихи зиёда аз 2000 солааш ифтихор мекунад, бо 1 миллиону 200 ҳазор аҳолиаш ки маркази сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва илмии кишвар ба шумор меравад, макони баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо нони наврасон мегардад. аз 27 то 31 август дар ин шаҳр 561 варзишгар аз 72 давлати дунё дар риштаи ҷудо бо ҳам рақобат мекунанд. шарафи тоҷикистонро дар майдони варзиши Asics Arena 6 нафар: Ҳайдар Мамадшарипов дар вазни то 55 кг, Лоиқ Қутбиддинов то 60, Муҳаммад Ёсин Сулаймонов то 66, Бобоҷон Шаропов то 73, Абубакр Абдуҷалилзода то 81 кг ва як бону Мадина Қурбонзода дар вазни то 52 кг ҳимоя мекунанд. ин паҳлавонон омодагии худро дар сатҳи баланд пасисар карданд ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон аз онҳо медалҳои чемпионати ҷаҳонро интизор аст. барои онҳо ин мусобиқа озмоише хоҳад буд барои роҳи худро ҳамвор кардан ба мусобиқаҳои сатҳи баланди гӯштии ҷудо. аз рӯи ҷадвали баргузории мусобиқа 27 август вазнҳои 50 ва то 55 кг миёни писарон ва 40 то 44 кг миёни духтарон, 28 август то 60 ва то 66 кг миёни писарон ва 48 ва то 52 кг миёни духтарон, 29 август 73 ва то 81 кг писарон, 57 ва то 63 кг духтарон, 30 август вазнҳои то 90 ва аз 90 кг зиёд писарон ва 70 ва аз 70 кг зиёд духтарон ва 31 август бошад мусобиқаи омехтаи дастави гузаронда хоҳад шуд. мутахассисон бар он ақиданд ки аз ин гурӯҳи ҷудочони навраси тоҷик ба ҳунарнамоии Мадина Қурбонзода, Лоиқ Қутбиддинов ва Абубакр Абдуҷалилзода таваҷҷӯҳ бештар аст ва онҳо аллакай ба қатори беҳтарин ҷудокорони Осиё мавқеъ гирифтанд. ба паҳлавони навраси ҷудои Тоҷикистон барори комёбӣ орзу мекунем.